имрӯзҳо дар қаламрави кишвар намудҳои гуногуни варзиш амал мекунад ва ҳар яки он ба худ дилбохтагони зиёд дорад. Зеро дар замони соҳиби истиқлолии кишвар соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар ҷумҳурӣ рушд намудасту дар толорҳои варзишӣ барои варзишгарон шароити мусоиди машқу тамрин муҳайё карда шудааст. Ҳамин аст ки имрӯз мактаби маҳорати олӣ оид ба намудҳои гӯштин варзишгарони зиёдро дар толорҳои варзишӣ ва тамрину омӯзиш фаро гирифтааст. Қаҳрамони барномаи мо дастпарвари толори варзишӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 60-уми шаҳри Душанбе мебошаду зери роҳбарии мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Иззат Худоев машқу тамрин менамояд. Худоев Абубакр аз хурдсолӣ ба ин гӯштини зудо шавқ дошт ва мехост ки ҳамавақт ҳамин хел паҳлавони хуб шавад, мисли Расул Боқиев, мисли Наби Муҳаммад Хоркашев, Наби Муҳаммад Абдураҳмонов ва дигар паҳлавонҳо. Фақат тамошо мекард, ҳавас мехӯрд ки ман ҳам мисли ҳамин паҳлавонҳо машқ кунам ва тамринро зиёд кунам ва ҳамин хел парчамбардори Тоҷикистон шавам. қаҳрамони барномаи мо Абубакр Худоев пайваста кӯшиш менамояд ки дар сабқатҳои варзишӣ иштироки фаъол намояд, чунки ҳамарӯза ба ин толор омада ба тамрину омӯзиш машғул мешавад. Ҳамин аст ки аллакай ном бурда 6 соли варзишгари худро пур намудасту иштирокчии сабқатҳои дохили ҷумҳурӣ аст, яъне аз сабқатҳои толорӣ сар карда то ба мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ. Абубакр маҳорату матонат ва ҷасорати худро санҷидааст. Ба гуфти ӯ мақомҳои ишғол кардааш дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳам аз зиннаҳои якуманд. حدود 6 سال می شود که در گوشتینگ جودو مشق و تمرین میکنم و مربی من خدایف عزت می باشد و من در مسابقه های گوناگون شهری، ولایتی، جمهوری اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم. замоне ки мо ба толори варзишӣ омадем, бо Абубакр дигар наврасон низ тамрину омӯзиш мегирифтанд. тибқи мушоҳида навомӯзон зиёдтар ба усулҳои варзиши Абубакр таваҷҷӯҳи зиёд доранд, зеро ҳар як варзишгар бо роҳу усул ва хусусияти варзишӣ аз дигарон фарқ менамояд. Абубакр аллакай дар гурӯҳи якачин тамрин менамояд. Бинобар ин бо ӯ дар толор онҳое буданд ки ба ҷудо майл доранду мехоҳанд ҳамчун варзишгари касбӣ ба воя расанд. Тамринҳои пайдарпай аллакай варзишгарони ин толорро иштирокчии сабқатҳои сатҳи баланд намудааст. من در ناحیه مسجد در مسابقه جمهوری سزاوار جای اول گشتم که من در آنجا 4 حریف خود را مغلوب کردم.
қаҳрамони барномаи мо бо боварӣ ҳамарӯза тамрин мекунад то ба мақсади асосии худ расад. ҳамин аст ки ном бурда аллакай дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ низ иштирок намудааст. аниқтараш соли равон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин мусобиқа доир шуд. Гарчанде ки мизбони сабқат кишвари мо буд, аммо варзишгарони пурқувват аз дигар кишварҳо ба мусобиқа омада буданд. бо далериву чолокӣ ва маҳорати баланди касбӣ Абубакр 6 ҳарифи худро мағлуб намуда дастболо гардид. соли 2022 ман дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам ки онро клуби ҳоҷи шариф баргузор карда ва ман дар онҷо 6 ҳарифи худро мағлуб кардам ки онҳо аз вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистон буданд. ман онҳоро мағлуб кардам ва сазовор ҷои аввал гаштам. ба таъкиди мураббӣ, волидон низ ба солимӣ ва обу тоби бадани фарзандонашон аҳамияти махсус медиҳанду пайваста наврасонро ба толор ва сабқатҳои варзишӣ меоранд ки ин раванд барои варзишгари касбӣ гардидани наврасону ҷавонон мусоидат намуда дар самти рушди варзиш кӯмак менамояд. дар ҳоли ҳозир наврасон ба мусобиқаҳои дар пеш истода тайёрӣ дида истоданд. дар миёни ин варзишгарон Абубакр Худоев низ бо истифодаи усулҳои маъмули ҷудо миёни ҳамгурӯҳонаш фарқкунанда аст. ном бурда кӯшиш мекунад ки пайваста дар мусобиқаҳо дастболо гардад. ана ҳамин боварӣ ба худ буд ки ӯ имрӯз номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. боиси таъкид аст ки соли 2021 аз ин толор 10 нафар варзишгар тавонист дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ки бо мизбонии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Норак ва ноҳияи Масҷоҳ доир гардида буд, иштирок намоянду музаффарият ба даст биёранд ки дар миёни онҳо Абубакр низ буду бо ҳунари воло мақоми аввал шуд. ин мусобиқаҳо ба варзишгарони тоҷик имконият дод то нерӯву маҳорати худро истифода бурда рӯи майдон бароянд. ҳамин аст ки дар сабқатҳои болозикр аксари онҳо ҷоизадор гардиданд. хусусияти хос ва фарқкунандаи ин наврасон дар он аст ки бо ҳамдигар муносибати хуб доранд ва яке бар дигаре дар ҳама ҳолат кӯмак мерасонанд. илова бар ин роҳу усулҳои гӯштини ҷудо дар ниҳоди наврасон гуногун ҷой гирифтааст, лекин дар вақти омӯзиш аксари пешрафтаҳо маҳорати худро ба навомӯзон мефаҳмонанд ки Абубакр дар ин кор саҳм дорад. سال میشود که با همراه خدایف ابوبکر مشق و تمرین میکنیم. ابوبکر خیلی ورزشگر خوب است و کوشش زیاد میکند. کوشش‌هایش در زل زیاد است. ما هم کوشش میکنیم که مانند ابوبکر ورزشگر خوب شویم.
мураббӣ дар ҳар омӯзиш кӯшиш мекунад роҳу усулҳои навинро ба шогирдон омӯзонад. Акнун мураббӣ бо Абубакр бештар кор мекунаду ба ӯ нозукиҳои ҷудоро мефаҳмонад. Дар ин баробар омӯхтаҳои пешин бори дигар такрор карда мешавад, то амиқан дар зеҳни варзишгар нақш бандад. Одобу ахлоқ, муносибат ва тарбият дар дохили толор аз асоситарин раванд ба шумор меравад, зеро ҳар варзишгар бояд бо тарбияи хуб намунаи дигарон бошад. ورزش برای هر یک آدم خیلی مهم است و برای سلامتی خیلی فایده دارد و ما در مسابقه ها اشتراک میکنیم و پرچم تاجیکستان خود را بالا میبرداریم. مسابقه که در شهر خوجند میگذارد ما 2 وقت تمرین کرده ایستادیم و مسابقه های دسته جمعی گذراندیم در آسایشگاه خوجابیگرم. در همین مسابقه آماده هستند که اونها برآمد کنند و سزاوار جای نمایان گردند. боиси таъкид аст ки дар 20 солаи ахир таваҷҷӯҳи наврасон ба варзиш ва солимӣ зиёд гардид. Ин раванд аз он далолат медиҳад ки шароити толорҳои варзишӣ хуб гардидасту мураббиёни касбӣ ба омӯзиши шогирдон машғул гардиданд. Илова бар ин, баргузории мусобиқаҳо аз сатҳи поён, яъне дохили толорӣ низ ба наврасон имконият медиҳад ки ба худ боварӣ дошта бошанду миёни ҳамсолони худ қувваозмоӣ намоянд. طبق اطلاع سال 2023 برای ورزشکاران این نماد خصوصا میان خردسالان مسابقه‌های برون مرزی در نظر است. از این رو ابوبکر کوشش نموده ایستاده است که با مکمل نمودن نتیجه ورزشی خود به مسابقه‌های بالاذکر راه یابد. ما به نیرو و جسارت و متانت و قوی ارادگی او باور نموده برای فعالیت من بعدش برار می‌خواهیم.